آیا امسال به حج رفتن می شود یا اینکه نه؟ ما هممون نیاز داریم به جمهوری تاجیکستان بر بگردیم. نوسیبیرسک، کازان 4 ریس می شود. از دیگر دولت ها هستند، آنها به حج رفته نمی توانند. باید ریس های چارتری از آن همین روز آغاز یابند. хушхабар аз рехтани мӯи сар, баровардани риш, доғи сафед дар пӯст, харобшавӣ, гирифтани вазн, баланд кардани қад танқисӣ мекашед ё дигар мушкилиҳо доред, бо маҳсулотҳои соф савдо роҳи ҳалро меёбанд. барои дастрас кардани маҳсулотҳои лозимаатон метавонед ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. аз номи канали юристиҷа муроҷиат кунед ва ба худ тахфиф бигиред. бо соф савдо бошед. доставка дар шаҳри Москва дар 3 соат ва дигар шаҳрҳо бошад 3 ё 4 рӯз дастрас карда мешавад. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорубон Сафаров. инак видеои нав пешкаши ҳамаи тамошобинон мегардонем. боз як чандин хабари дигара ба шумо ҳозир мо мефаҳмонем дар ҳамин видео. аввалин хабари мо оиди ҳамин аст ки оё имсол ба ҳаҷ рафтан мешавад ё ин ки не. вазорати ҳаҷ ва умраи Арабистони Саудӣ қайд кард ки афродони хориҷӣ, яъне шаҳрвандоне ки берун аз Арабистон қарор доранд, имсол ба ҳаҷ рафта наметавонанд. яъне ки шахсоне ки дар ҳудуди Арабистон зиндагӣ мекунанд, танҳо иҷозат аст ба анамунҳо ҳаҷ кардан ва касоне ки берун аз Арабистон зиндагӣ мекунанд ва аз дигар давлатҳо ҳастанд, онҳо ба ҳаҷ рафта наметавонанд. ва боз як чиз дигара қайд кардан мумкин аст ки ҳамасола беш аз 180 давлати рӯи дунё шаҳрвандош ба Арабистони Саудӣ ба ҳаҷ кардан сафар мекунанд ки ҳар сол 2.5 миллион нафара дар бар мегирад ва даромади солона аз ҳисоби ана ҳамин 2.5 миллион аҳолии мусалмон ки ба зиёрати Каъба мераванд 12 миллиард доллара дар бар мегирад. ба ҳамин хотир мақсад даромади худша нигоҳ накарда, ба хотире ки беморӣ паҳн нашавад, ана ҳамин чиза Арабистон манъ кард то ки шаҳрвандони хориҷӣ ворид ба Арабистон, ворид ба Каъба нашаванд ва манъ кард ҳамин чиза. танҳо ба шаҳрвандони худаш, ба шаҳрвандоне ки дар даруни Арабистон қарор доранд, ба ана ҳамон шахсиятҳо иҷозат дод зиёрати хонаи Каъбара. нафароне ки аз дарди дандон азият мекашанд ва ё мехоҳанд дандонҳои худро сафед бикунанд, пас ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед. аз номи канали юристиҷа муроҷиат кунед, ба худ тахфиф бигиред. он бародарон дар шаҳри Москва қарор доранд. хабари навбатии мо оиди сафири ҷумҳурии Тоҷикистон, сафири сафоратхонаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия Имомуддин Саторзода. яъне ки ба ҳамаи мо шумо маълум аст, бояд рейсҳои чартерӣ аз ан ҳамин рӯз оғоз ёбанд ва шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон ба ватан баргардонида шаванд. Имомуддин Саторзода, директори сафири сафоратхонаи ҷумҳурии Тоҷикистон дар Федератсияи Россия, дар ан ҳамин мавзӯъ як чиз қайд кард ки оё киҳо оварда мешаванд ва чӣ тавр оварда мешаванд. боз оиди сафар кардани президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Федератсияи Россия ки оё мулоқот бо шаҳрвандони ҷумҳурии Тоҷикистон, мулоқот бо муҳоҷирон президент мегзарона ё ин ки не. ҳозир мо ҳамаша дар шумо мефаҳмонем. Имомуддин Саторзода қайд кард дар бораи рейсҳое ки чартерӣ мешаванд, яъне шаҳрвандоро ба ҷумҳурии Тоҷикистон меоранд, қайд кард ки киҳо оварда мешаванд. яъне шахсоне ки муҳтоҷ ҳастанд ба омадан, сахт муҳтоҷ ҳастанд. анаҳамҳо мисол вазъияти шароитшон дар ҳолати паст қарор дорад, бе ҷои кор мондагиянд, бе пул мондагиянд, бе хурду хӯрок мондагиянд. дар ҷои аввал ана ҳамин шахсиятҳоро қайд кард ки ба ҷумҳурии Тоҷикистон сахт омаданда ниёз доранд ва дар иҷа метавонанд ҳамаи муҳоҷирон қайд кунанд ки мо ҳамамон ниёз дорем ба ҷумҳурии Тоҷикистон бар бигардем. лекин дар иҷа Имомуддин Саторзода қайд кард ки шахсоне ки беҳад мақсад дигар ягон вихд надоранд, дар ҷои аввал ана ҳамон шахсиятҳо оварда шаванд. ва боз дар иҷа савол ба миён меояд ки оё чӣ тавр ана ҳамон шахсиятҳо, донишҷӯён, пиронсолон, занон ё ки шахсоне ки дар ҳолати тангӣ қарор доранд, чӣ тавр худшона номнавис кунанд ва ба ҷумҳурии Тоҷикистон оварда шаванд. Имомуддин Саторзода ба ваё роҳи ҳалша, мақсад роҳи ҳалли осонша гуфт ки бо шабакаи электронӣ метавонанд ба ҳамун сафоратхона муроҷиат кунанд. мақсад шахсое ки аз сафоратхона дуртар қарор доранд метавонанд бо электрони почта муроҷиат кунанд, ному фамилияшона ба мо равона бисозанд ва рӯйхатда ба қайдшон бигирему баъд рейс ки оғоз шид ба ҷумҳурии Тоҷикистон оварда шаванд. ва боз сафири
ҷумҳурии Тоҷикистон дар суҳбати худаш қайд кард ки то 13 июл 4 парвоз ба қайд гирифта шудагиай, яъне аз рӯзи 25 июн то 13 июла 4 парвоз бояд аз Федератсияи Россия ба ҷумҳурии Тоҷикистон шава, яъне ки аз шаҳрҳои Питер, Москва, Екатеринбург, Новосибирск, Казан 4 рейс мешава ба ҷумҳурии Тоҷикистон. Ва боз як чизи дигара қайд кардан мумкин аст дар инҷа ки сафири ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳамин суол ҷавоб дод, оё президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо муҳоҷирон мулоқот мегузарона ё ин ки не. Мутаассифона аз сабаби ҳамин беморие ки дар сартосари рӯи дунё паҳн шудагиай, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон бо муҳоҷирон мулоқот гузаронида наметавонад, чунки вазъияти Россия дар ҳолати хуб қарор надора. И чиза дар анаму новси Россия худаш тасдиқ кард, яъне давлати Россия ки вазъияташ хеле дар ҳолати бад қарор дора, рӯз то рӯз беморон зиёд афзоиш ёфта истанд, ба ҳамин хотир ҳамин мулоқот гузаронида намешавад. Ва Имомуддин Сатторзода қайд кард ки дар ҳар сафари президенти ҷумҳурии Тоҷикистон баргузору мақсад мулоқот баргузор мешуд, президент бо намояндаҳои муҳоҷирон ё ин ки бо муҳоҷирон мулоқот мегузаронду аз ҳолшон бохабар мешид ё ягон чораандешӣ барои мушкилӣ пешбинӣ мекард. Вале мутаассифона дар ин сафар бо сабаби ҳамин беморӣ президент наметавона мулоқот бо муҳоҷирон ё ки бо намояндаҳош гузаронида шаванд. Ва боз як чизи дигара қайд мекунем ки шахсоне ки бо ҳамроҳи президент сафар кардагиянд ба Федератсияи Россия ҳамаи ҳамон нафарон дар карантин қарор доштанд, яъне ки аз тестҳо гузаштанд барои пешгирӣ кардан ва дар карантин пешакӣ рафта қарор доштанд. Ба ҳамин хотир мутаассифона президент имконият надорад ки бо муҳоҷирон мулоқот бигузаронад. Ва боз як чизи дигара қайд мекунем ки Имомуддин Сатторзода дар суҳбати худаш қайд кард оиди ҳамаи муҳоҷироне ки дар Федератсияи Россия қарор доранд, яъне ки як сухани хуб, як дилбардорӣ ба ҳамаи муҳоҷирон карду суханша гуфт. Яъне чӣ гуфт? Оиди баргаштани ҳамаи муҳоҷирон қайд кард ки рӯзҳои наздик ҳамин беморӣ сабуктар шава, парвозҳои самолётҳо ба кор медуроянд, шурӯъ мешаванд ва границаҳо кушода мешаванд ва ҳар касе ки хоҳад мақсад боз ба ватан бармегардад ё ки аз ватан ба Федератсияи Россия сафар мекунад. Ба ҳамин хотир қайд кард сафири ҷумҳурии Тоҷикистон ки дар тарсу ҳарос худшона дода накунанд ва фикр накунанд ки мақсад ва ё дар Федератсияи Россия ҳамин хел партофта шуданд. Яъне қайд кард ки рӯзҳои наздик ё ки моҳҳои наздик парвозҳо шурӯъ мешаванд ба мисли пештара ва границаҳо кушода мешаванд, боз ҳама метавона озод рафту омад карда ба ватан барава ё ки аз муҳоҷират мақсад ба ягон ҷои дигар сафар бикунанд. Ба ҳамин хотир бародарои азиз, шахсоне ки хитона номнавис карда натонистен ё ки ана ҳамон вазъияти шумо сабаб шида натавонист барои баргаштан ба ватан, ғамгин набошен ва ноумед нашавен. Иншааллоҳ худованд розӣ боша, рӯзҳои наздик худованд худаш медона ин чиза ҳамаи парвозҳо бо шурӯъ мешаванд, границаҳо кушода мешаванд ва ба мисли пештара ҳаматон рафту омад мекунен ба ҷумҳурии Тоҷикистон ё ки ба дигар давлатҳо. Ба ҳамин хотир боз қайд мекунем бародаро, апаҳо, хоҳаро, модарон, ҳар касе ки аз сафоратхонаи ҷумҳурии Тоҷикистон ҷои зисташ дуртар қарор дора метавона бо тариқи электрони почта ба ҳамон сафорат дар Москва муроҷиат кунад ва худша ба қайд бигирад. Яъне ки дар ҳамон ҳолат қарор дошта боша, агар аз ҳамон ҷумла боша, яъне аз ҷумлаи донишҷӯён, аз ҷумлаи пиронсолон, аз ҷумлаи занони ҳомиладор ё аз ҷумлаи занон ва дигар чизҳое ки аз ҳамин ҷумла нестанд ҳамон касо, мақсад мутаассифона ҳамаи ҳаваё оварда намешаванд ба ҷумҳурии Тоҷикистон. ҳамин касоеро ки мо номбар кардем метавонанд номнавис бикунанд. Ва дар мавзӯи харидорӣ кардани билет ягон чи гуфта шудагӣ нестай, танҳо аз ҷониби сафоратхона ҳамин қадар гуфтагианд ки шахсое ки худшона номнавис мекунанд барои баргаштан ба ватан, аз сафоратхона ба ваё огоҳ мекунанд пешакӣ ки мақсад шумо билеттона аз куҷо харидорӣ кунен ва ба кадом рӯза харидорӣ кунен. Яъне аз рӯзи 25 июн то 13 июла рейсҳо мешава. Дар ана ҳамин қадар муддат шуморо меган дар яке аз рӯзҳош билети хитона харидорӣ мекунем бародарон.
ва боз як чизи дигара қайд кардан мумкин аст ки оиди сабукиҳо додан ба шаҳрвандони ҷумҳурии тоҷикистон, яъне ки хеле ба ҳамаи мо шумо маълум аст, роҳбари ҷумҳурии тоҷикистон Эмомалӣ Раҳмон ба сабаби ана ҳамин беморӣ ба соҳибкорон сабукиҳо дода буд, яъне ана ҳамун корхонаҳое ки дар тӯли як моҳ якним моҳи карантин дарҳошон баста шудагӣ буд, ана ҳамун шахсиятҳо, ана ҳамун корхонаҳо аз пардохтани пули патент ё пули налог ё ки шаҳодатнома озод шудагианд ва шахсое ки берун аз кишвар воридот мекунанд ва ҷумҳурии тоҷикистон ягон маводи ғизоӣ хӯрокворӣ, ана ҳамун шахсҳо аз пардохти пули гумрук низ озод шудагӣ ҳастанд. Ва боз роҳбари ҷумҳурии тоҷикистон як чиз дигара қайд кард ки дар ана ҳамин сол, яъне то охири 2020 дар мавриди болоравии нархи пули свет, болоравии нархи об, болоравии нархи пули мақсад мусор, дигар чизош, умуман дар мавзӯи боло рафтани нархҳо қайд кард ки то охири соли 2020 ягон нархи наво боло нарава, яъне чӣ хеле ки ҳозир қарор дора, то охири сола дар ана ҳамин ҳолат қарор бигираву қимат карда нашавад. Инак видеои имрӯзаро ҷамъбаст мекунем, бародарои азиз. дар мавзӯи рейсҳо, дар мавзӯи границаҳо, дар мавзӯи билетҳо мо аллакай бисёр видео кардем. Шахсое ки дар ҳамин бора агар савол дошта бошен, хоҳиш мекунем видеоҳои пештараи моро тамошо кунед, ба саволҳои худтон ҷавоб мегиред. Ва ягон саволи дига берун ай ҳамин мавзӯъҳо агар боша, саволотонро пешкаш бикунед. Худованд розӣ боша, ин барнома саволҳоро мехонему ба ҳамаи саволотон ҷавоб мегардонем. Дар канали Юристиҷей обуна мешем, моро дастгирӣ кунед. Дар паноҳи Аллоҳ бошем бародаро.